Муслим Бекаримов, сокини яке аз рӯстоҳои ҷамъияти деҳоти 20-солагии истиқлолияти ноҳияи Хубодиён чанде қабл шарафи Тоҷикистонро чун дигар варзишгарони номии мамлакат ба арши аъло расонид. Дар расми истиқбол беҳисоб дӯстдорони варзиш, намояндагони мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва мактабачагону волидайн бо ҷамъи пайвандон, ки дар даромадгоҳи ноҳия сурат гирифт, ӯро хело хуш пазироӣ карданд. хотирмонтарин лаҳзаҳо барош садо додани суруди миллӣ ва баландафрохтани парчами ҷумҳурӣ миёни 68 давлати дунё буд, ки варзишгарони онҳо низ ин лаҳзаро орзу мекарданд. Муслимбек Асан расиданро ба ин қуллаи баланд аз устодаш медонад, ки дар муҳити хона ки машқу тамрин мекарданд, ӯро то ба ин зинаҳо расонидааст. мо ай кӯдаким мо қишлода машқ кардагем. ояндаи мо чемпиони ҷаҳон 2024 насиб худовад мо сафарбар мешем. худовад мо кӯшиш мекунем ки мо чемпиони ҷаҳон шавад. ҷо якум Асан ҳадафи ҳукумати ҷумҳурӣ ва раҳбарияти олии мамлакат низ ҳамин аст, ки ҷавонони мо дар шароити барошон созгор ба машқу тамрин ҷалб гардида, истеъдодҳо дар мусобиқаҳои бонуфузи Осию, Урупо ва ҷаҳон роҳ ёбанд. Муҳаммадшарифи Темур Бинёмин Шарифзода, ноҳияи Қубодиён, ҷаҳонамо.